дастаи истиқлоли душанбе машғалбардори чемпионати мо буда айни замон бештаре аз бозингаронаш шарафи мунтахаби моро дар ҷоми осиё ҳифз карда истодаанд ва мусаллам аст ки ҳайат ҳанӯз машқҳои худро шурӯъ накардааст. масоили ҷорӣ бошанд анқариб ҳама ҳалли худро ёфта, мусаллам аст ки истиқлол дар ҳоли маблағгузорӣ мушкилӣ нахоҳад дошт. ин нуктаҳо дар вохӯрӣ бо ҳайати корӣ аз ҷониби раҳбарияти клуб иброз шуд. истиқлол имсол низ тоҷикистонро дар лигаи чемпионҳои як муаррифӣ мекунад ва бо баргашти бозингарони даста аз ҷоми осиё ва чанде истироҳати онҳо даста машқҳои худро шурӯъ мекунад. аммо бояд иқрор шуд ки масъалаи сармураббии даста то ҳанӯз рӯшан нест, зеро дар бархе аз расонаҳои хабарии русӣ хабарҳое нашр шуданд ки гӯё Игор Черевченко бо сабабҳои оилавӣ истиқлолро тарк кардааст. аммо раҳбарият назари дигар доранд. Мусин Муслимович, понятно, что многие ребята сейчас в Катаре, все-таки идет подготовка или нет? Ну, на сегодняшний день пока большинство наших ребят находится в различных сборных. 10 человек наших ребят находятся в национальной сборной и 3-4 человека в Ю-23. Поэтому сейчас мы не можем начать подготовку. В СМИ появилась информация, Игорь Черевченко заявил, что больше не будет работать в Истиклоле, так как у него мама болит, он семейный человек, должен быть со семьей. Как с тренером? Как уже решили или нет? Ну, на сегодняшний день, я думаю, мы ведем переговоры с Игорем Черевченко. Я думаю, что есть такая возможность, что он может остаться. Да? Да, поэтому... Так как у нас еще есть время. Контракт у него закончился, да? Да, контракт закончился, но ведутся переговоры, поэтому я думаю, что через неделю все будет ясно. Трансферы какие? Ну, сейчас на сегодняшний день очень сложно сказать. Почему? Потому что мы ведем переговоры со многими футболистами, но есть кое-какие проблемы, которые в ближайшее, я думаю, дни решатся, и чуть позже уже начнем приглашать легионеров и остальных ребят, которые находятся на территории, ну, которые имеют таджикское гражданство. дар доираи литсензиякунонии дастаҳои лигаи олӣ ва якуми мамлакат оид ба футбол, мо ба варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе, майдони хонагии дастаи Истиқлол омадем ва ҳайати комиссион дар ин ҷо албатта санҷиш мекунанд ва фикр дорем ки ин варзишгоҳ яке аз варзишгоҳҳо аст ки қариб ба ҳама талаботҳо ҷавобгӯ аст. дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе ки майдони хонагии дастаи Истиқлол мебошад, қариб ки камбудӣ нест, зеро ин майдон ки дар он ҳамзамон мунтахаби Тоҷикистон низ бархе аз бозиҳои худро баргузор мекунад, борҳо аз санҷиши комиссиони конфедератсияи футболи Осиё гузаштааст. дар ин варзишгоҳ чӣ хеле ки ҳозир мо як дида баромадем, тамоми шароитҳо хуб ҳастанд. Барои чӣ? Барое ки аз моҳи марти соли 2023 дар ин ҷо корбариро сар кардан, яъне ки сохмон дигаркунӣ барои бозиҳои қаҳрамони лига чемпионӣ ки дастаи Истиқлол дар гурӯҳи худ бозӣ кардан ва баъд аз он мунтахаби Тоҷикистон якачи миллӣ бозӣ кардан, тамоми камбудиҳо ислоҳ карда шуд ва шоҳид будетон ки бозиҳои лига қаҳрамон гузашт. Дар шаҳри ноҳиё мо будем, он камбудиҳое ки мисли панҷара, мисли дигар камбудиҳое ки дар дигар варзишгоҳи шаҳри ноҳиё буданд, мо пешниҳод кардем
ки омада аз ҳамин панҷарои ҳамин варзишгоҳи марказӣ дида ҳамин хел панҷаро дар варзишгоҳи худ кунанд. Корбарӣ карда истодаанд дигар шаҳрноё, лекин нисбати варзишгоҳи марказӣ шаҳри Душанбе ки соҳиби хона дастаи Истиқлол мебошанд, имрӯз ягон камбудӣ надорад. имсол ҳайати дастаи Душанбе ки дар Лигаи Якум бозӣ мекунад, аз бозингарони Ю-16 мамлакат таркиб ёфтааст. бар тибқи гуфтаи раҳбарияти даста, айни замон масоили таҳияи хаҷномаи даста дар ҳоли анҷомёбӣ буда, омодагиҳо ба мавсими нав оғоз шудаанд. аммо як масъалаи мубраме ки инак чандин сол аз ҳамаро ба ташвиш овардааст, ин дар куҷо бозӣ кардани даста мебошад. зеро Душанбе майдони хонагии худро надошта, ба ҳайси иҷора соли дар майдони Авиатор, соли дар майдони хонагии клуби марказии варзиши Артиш ё шаҳри Ҳисор бозиҳои худро баргузор мекард. имсол низ ин масъала дар вохӯрӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуда, варзишгоҳи Авиатор ҳамчун майдони хонагии дастаи Душанбе пешбинӣ шуд. аммо он ҷо бояд чандин камбудиро бартараф намуд, ки дастан дар корон ваъдаи ислоҳи онро доданд. чӣ вазъият аст дар даста? даста дар мавсими нав тайёриро аз моҳи январ сар кардем. даста ҳозир тамринҳои сборҳоро гузаронда истодааст. тайёрӣ ба мавсими нав дар сатҳи аъло аст. дар бораи варзишгоҳҳо, барои қабули даста мо кӯшиш карда истодаем ки варзишгоҳи Авиаторро маслиҳат ният дорем ки ба қабули даста дар бозиҳои хонагии худ қарор диҳем. дар мавсими нав кӯшиш мекунем ки даста ба лигаи олӣ рохат гирем. мехостам чанд ҳарфи дигар дар бораи маблағгузорӣ мегуфтед. фикр мекунам ки мушкиле надорем. дар бораи маблағгузорӣ, дар бораи бо сарпарастон ва ноябҳо мо шартномаҳо ва мактубҳо пешниҳод кардаем ва дар рӯзҳои наздик ҳалли худро меёбанд. Как готовимся к сезону? Это сезон у нас нормально готов. Сейчас у нас проблем нету насчет это команда. Финансовый проблем нету. Сейчас у нас исполнить 16 лет будет у нас футболист. So у нас этом году задача за высшая лига. дастаи Сомони Данғара бо гирифтани ҷойи аввал дар минтақаи Кӯлоб дар Лигаи дуюм роҳхатро ба Лигаи Якум гирифт ва инак ин мавсим дар Лигаи Якум бозӣ мекунад ва ҳайати комиссиони литсензиякунонии Федератсияи футболи Тоҷикистон омадем ба ноҳияи Данғара то бубинем ки дастаи Сомон ва майдони хонагии ин даста дар чӣ ҳол аст. дастаи Сомони Данғара мавсими гузашта бо ба даст овардани мақоми аввал дар минтақаи Кӯлоб дар Лигаи дуюм соҳиби роҳхат ба Лигаи Якуми мамлакат шуд. дар мақомоти иҷроии ҳокимияти маҳаллӣ ин дастоварди футболбозонро ба хубӣ истиқбол доранд ва барои баромади даста дар мавсими имсола тамоми чораҳоро роҳандозӣ намуданд. аллакай хаҷномаи даста маълум шуда, барои таъмири варзишгоҳ низ маблағҳои зарурӣ пешбинӣ шуданд.
бояд гуфт дар чаҳорчӯби тадбирҳои созандагию бунёдкории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон моҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи данғара як маҷмӯаи бузурги варзишӣ бунёд шудааст ки дорои майдони хуб барои баргузории бозиҳои футзал аст ки ҳайати корӣ аз он низ дидан кард. ҳайати кории комиссион ҳамроҳ шудед бо чӣ андеша? ташаккур зиёд. мо аслан дар аввали мавсим дар нақша доштем ки ба ҳама ҳамин гӯшаҳои канори мамлакатмон рафта аз вазъи толору вазъи дастаҳо огоҳ бошем ва имрӯз тасмим гирифтем ки ба ноҳияи данғара биёем ва сараввал бо вохӯрӣ буд бо раиси ноҳияи данғара. мо онҷо суҳбат доштем ва имрӯз омадем толорро дидем. дар ҳақиқат толори бошукӯҳ мутобиқи стандарти байналмилалӣ ва аз муҳтарам роҳбарияти ноҳияи данғара хоҳиш кардем ки як дастаи футзали ноҳияи данғара таъсис дода шавад ва дар ҳамин макон бозиҳои хонагии худро қабул кунанд. ва чӣ хеле ки шумо худатон шоҳид ҳастед, ин толор мутобиқи байналмилалӣ буда мо дар оянда метавонем ҳатто суперҷоми тоҷикистонро дар ҳамин ҷо гузаронем ва дигар бозиҳои байналмилалиро. албатта дар майдони хонагии дастаи сомон корҳои омодагӣ оғоз ёфтаанд, аммо ба гуфти мутахассисин ин ҷо бояд чанд камбудиро бартараф намуд то варзишгоҳ ба талабот пурра ҷавобгӯ бошад. нисбати варзишгоҳи марказии ноҳияи данғара ки дастаи сомон дар ин ҷо бозӣ мекунанд, ҳамчун соҳиби хона аз назар дидем чӣ хеле ки сухан кард директори варзишгоҳ ки аз ҳамин рӯзҳои наздик корҳои аграрӣ нисбати майдон сар мекунанд ва нисбати дарвозаҳои майдон ман пешниҳоди худро гуфтам ки инҳо иваз карда шаванд ва ҷои яъне гирди атрофи майдон чӣ хеле мебинем панҷара надорад. ман тавсияи худро гуфтам чӣ хел панҷара гирифта шавад ва ҷои нишасти бозингарои эҳтиётӣ ҳама инҳо нисбати чароғ ва нисбати табло ҳама пешниҳодҳоро гуфтем. пешниҳодҳоро инҳо қабул карданд ва нисбати ҳуҷраҳои либосивазкунӣ ҳарду даста хусусан ҷои футболбозоне ки обозӣ мекунанд ҳоҷатхона дар сатҳи хуб мебошад. ҳуҷраҳои либосивазкунӣ дар сатҳи хуб мебошанд. ман пешниҳодҳои худро гуфтам ки шкаф барои ҳар як бозингар ва дигар як ду чиз ва ҳуҷраи доварон. ин корҳо барои тағйир кардани ҳамин ҳуҷраҳо ягон қiyнигарӣ надорад. боварӣ дорам ин корҳоро мекунанд. чӣ хеле ки раиси ноҳия гуфтанд ҳама пешниҳодҳои шумо қабул мекунем ва то мавсими нава ҳамаи камбудиҳо ислоҳ мешавад. бинобар гуфти раҳбарияти ноҳия ҳама эродҳои гуфташуда то оғози мавсими имсола бартараф шуда варзишгоҳ пурра барои қабули бозиҳо омода хоҳад шуд. дар инҷо шуде ки шумо дида истодааст таҳризӣ аз навсозӣ яъне майдони варзишгоҳи марказии ноҳия идома дорад. мо тасмим гирифтем ки рӯзҳои наздик ҳамира ба талаботҳои байналмилалӣ мутобиқ намоем. фикр мекунем ки маблағҳои зарурӣ пешбинӣ шудан аллакай? бале, ин масъала хати корбарӣ рафта истодааст ба ҳисоби бюҷети маҳаллӣ ва ҷалби шарикони рушд рӯзҳои наздик ба таъмири ҷорӣ оғоз мегардад. то ҷое ки медонем ҳамакнун дастаи сомон аз ҳисоби буҷаи маҳаллӣ дастгирӣ меёбад, дуруст аст? бале, дастаи сомон як чанд соли охир аз фаъолият боз мондагӣ буд. мана бо дастури чӣ хеле қайд кардем дар боло супориши президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам Рустам Эмомалӣ ва ташаббуси раиси ноҳияи данғара дар заминаи дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат мана имрӯз аз нав эҳё гардид дар лигаи дуюм баромад намуда ба ин дастаҳо сазовори ҷои якум гашта ба лигаи якум роҳхат пайдо намуд.
маблағгузоришам бо ҷалби соҳибкорони маҳаллӣ ва шахсони саховатманд ва ҳамзамон аз ҳисоби маблағҳои бюджетие ки хилофи талаботҳои қонунгузории ҷумҳурiyati Tojikiston набошад маблағгузорӣ карда мешавад. хуб чӣ корҳоро бояд дар ин вартишгоҳ анҷом дод? ман имрӯз бо дастури мутахассисони соҳа аз ҳамин майдони футбол тавсияҳо дода шуд. дар ин ҷо мо аксарияти корҳо тибқи талаботҳои байналмилалӣ ҳаст ва барои аз таъмири ҷорӣ баровардан ниёз дорад. рӯзҳои наздик ин масъалаҳо паси сар карда мешавад. хулас то мавсим омода мешавад. бале то мавсими лигаи якум мо пурра аз таъмири ҷорӣ мебарорем омода мешавем.